салом алайкум созе хубе бародароам акаса 23 да консерт дорем нами шаҳри Бухтар да кохи ватан соати 14:00 яъне бо нами иштирокчиё ҳама ҳастай бачаҳо ювум ралик ҳама ҳастай реслаи фирӯз бахтовар ҳама ҳаст хай бародаро интизорем биёен консертамо шуморо интизорем даро созе хубе қати барисем на консерт мондаем рӯзи 23 соати 14:00 соат деда да кохи ватан марамат ҳама каса биёен ҳама каса бизанем консерта дарои на консерт рӯзи 23 феврал соати 10:00 дар кохи ватан шаҳри Бухтар бахшида ба рӯзи артиши миллӣ валиҷон салом алайкум бародаро ғарибо ҳама каса созем хубен иншоаллоҳ рӯзи 23 феврал соати 14:00 дар кохи ватан консерт дорем хай биёем мо шуморо интизорем панои худо бошед